идомаи ахбор. дар доираи намоишгоҳи байналмилалии экспо 2020 дар шаҳри Дубаи Амурати Муттаҳидаи Араб ки 3 сентябр оғоз гардид, ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун иштирокчии фаъол бо муаррифии зиёда 100 номгӯи молу маҳсулоти содиротии истеҳсоли Тоҷикистон иштирок менамояд. дар ин замина рӯзи 1 октябр ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии экспо 2020 дар шаҳри Дубаи Амурати Муттаҳидаи Араб аз аввалинҳо шуда муаррифӣ гардид. гузориши Фахриддини Муҳаммад Юсуф. 1 октябри соли 2021 дар шаҳри Дубаи Амурати Муттаҳидаи Араб павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии экспо 2020 расман ифтитоҳ гардид ки дар он намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон, палатаи савдо ва саноат, комиссари генералии павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии экспо 2020 Ҷумъахонзода Ҷамшед, сафири фавқулодда ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Амурати Муттаҳидаи Араб Баҳодур Шарифӣ, консули генералии Тоҷикистон дар Дубай Илҳом Абдураҳмонзода, директори раёсати иштирокчиёни байналмилалии экспо 2020 Андре Дорадо, намояндагони қитъаҳои намоишии Амурати Муттаҳидаи Араб Мариям Амирӣ, намояндагони корпуси дипломатии Тоҷикистон, кишварҳои иштирокчии намоишгоҳ, мудирияти экспо 2020 ва соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок доштанд. дар шаҳри Дубаи Амурати Муттаҳидаи Араб намоишгоҳи ҷаҳонии экспо 2020 шуда шуд ва дар доираи ин намоишгоҳи ҷаҳонӣ ҷумҳурии Тоҷикистон низ павилёни худ гӯшаи худро кушода тамоми маҳсулоти ватанӣ ки ба содирот медананда шудааст ва аз ҷумла дигар маҳсулотҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи олӣ ба тамошобинон ва дигар иштирокчиёни ин намоишгоҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунад. бояд зикр намуд ки дар доираи ин намоишгоҳ дар павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсулотҳои ҳам бахши саноат, кишоварзӣ, хӯрокворӣ ва инчунин дигар экспонатҳое ки дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бахшҳои гуногун муаррифӣ менамояд гузошта шудаанд. қитъаи намоишии ҷумҳурии Тоҷикистон дар экспо 2020 дар асоси ташаббусҳои глобалии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2020 дар зермавзӯи рушди устувор таҳти унвони об барои рушди устувор ташкил шудааст. дар гӯшаи намоишии Тоҷикистон бо такя ба санъати меъмории муосири миллӣ бо истифода аз унсурҳои миллӣ, биноҳои зебо, табиати мафтункунанда, захираҳои обӣ, иқтидори сайёҳӣ, намунаи кӯҳҳои баланд, ҳунарҳои мардумӣ, боғҳои зебо ва ташаббусҳои глобалии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ шудаанд. айни ҳол мо дар гӯшаи намоишии Тоҷикистон қарор дорем. дар воқеъ хеле зебо ва диққатҷалбкунанда аст. тавассути ин гӯша мо аллакай дар бораи фарҳанги ин кишвари афсонавӣ, яъне Тоҷикистон, имконотҳои табииву ҷуғрофӣ, маҳсулотҳои дар ин кишвар истеҳсолшавандаи аз ҷиҳати табиии экологӣ тоза ошноӣ пайдо кардем. дар ин ҷо моро бештар фарҳанг ва одатҳои мардумӣ дар ҳайрат гузошт. дар воқеъ сару либос ва анъанаҳои тоҷикистони афсонавӣ аз ҳисоби омезиши рангҳо ва зебои офарӣ ба шахс илҳоми беандоза мебахшад. таассуроти ғайриоддӣ, хоса меваҳои шаҳдбори ин кишвар ки дар шакли гуногун банду баст шудааст, аз ҷиҳати таъми лазизу нотакрор моро дар ҳайрат гузошт. дар гӯшаи намоишии Тоҷикистон маро урфу одатҳои мардумӣ ва санъати меҳмоннавозии мардуми тоҷик мафтун кард ки пурра инъикосгари фарҳанги бою пурғановат аз ҷумла асолати таърихӣ мебошад. маҳсулоти сирф, покизаи экологии нонӣ, меваҳои хушккардашудаи хуштаъм дар маҷмӯъ услуби дастурхонороӣ ҳар шахсро шайдо мегардонад. ҳамин тариқ бо имконоти хуби намоишӣ, иқтидори табииву истеҳсолӣ, гидроэнергетикӣ, аз ҷумла фарҳангу таърих, соҳаҳои саноату кишоварзӣ, инчунин имкониятҳои сайёҳӣ ва сармоягузории Тоҷикистон, саноати хӯрокворӣ, кӯҳкорӣ, роҳсозӣ, шаҳрсозӣ, гиёҳҳои коркардшудаи шифобахш, ҳунарҳои мардумӣ, сайёҳӣ, ҳайвонҳои нодир аз қабили гӯсфанди маркополо, бузи кӯҳии морхӯр, бабри барфӣ ва ғайраҳо дар шакли расмҳои калонҳаҷм, амсила, видеофилмҳо, маводҳои иттилоотию чопӣ ва электронӣ ба ҷаҳониён манзур мегардад. дар ҷараёни маросими расмии ифтитоҳи гӯшаи намоишии Тоҷикистон таъкид гардид ки иштироки Тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии экспо 2020 барои муаррифии дастовардҳои иқтисодӣ, имкониятҳои содиротӣ, таърих ва фарҳанги Тоҷикистон дар Амурати Муттаҳидаи Араб дар умум дар кишварҳои араб ва инчунин дар сатҳи ҷаҳонӣ имконияти хуб мебошад. Андре Дорадо, намояндаи мудирияти экспо 2020 ба гӯшаи намоишии Тоҷикистон барои ташкили қитъаи зебо ва услуби ғайриоддиву диққатҷалбкунандаи муаррифии имкониятҳои Тоҷикистон баҳои
баланд дод. Дар намоишгоҳ вазорати идораҳои кишвар ва намояндагони бахши хусусӣ низ иштирок намуда молу маҳсулот ва экспонатҳои худро пешниҳод карданд. Аз ҷумла мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вазорати саноат ва технологияҳои нав, вазорати энергетика ва захираҳои об, геологияи тоҷик, корхонаҳои асали Тоҷикистон, Авеста Груп ва як қатор ширкатҳои дигари истеҳсолии ҷумҳурии Тоҷикистон намунаҳои беҳтарин ва хушсифати маҳсулоти худро ба маъраз гузоштанд. намоишгоҳи умумиҷаҳонии Экспо 2020 30 сентябри соли ҷорӣ дар маҷмаи Алвасл ташкил шуда муддати 6 моҳ аз 1 октябри соли 2021 то 1 апрели соли 2022 дар шаҳри Дубаи Амурати Муттаҳидаи Араб амал мекунад. Дар ин замина ба ҷумҳурии Тоҷикистон масоҳати умумияш 430 метри квадратӣ пешниҳод шудааст ки дар қабати якум масоҳати майдони намоишгоҳ 230 метри квадратӣ ва дар қабати дуюм масоҳати 200 метри квадратӣ барои ҷойгир кардани анборхона, идораи корӣ ва дигар иншоотҳои техникӣ пешбинӣ шудаанд.